ва ҳоло дар хат бо мо ҳамкорам Абдуллоҳи Ашур аст ки аз ин нишаст пайгирӣ мекард. Абдуллоҳ, салом, хоҳиш мекунам кори рӯзи аввали ин нишастро хулоса. бале, чанд лаҳза пеш дар кохи Сомон анҷумани созмони ҳамкориҳои исломӣ барои сармоягузорӣ дар кишварҳои Осиёи марказӣ ба анҷом расид. аммо ин анҷуман 2 рӯз дар пойтахти Тоҷикистон идома мекунад. нахуст ин анҷуманро раис ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳ кард. зимни суханронии раис ҷумҳур бо таъкиди аҳамияти ин созмон дар минтақа ҳамчунин гуфт ки Тоҷикистон чанде қабл ба унвони Бонки Исломии Рушд мактуб ирсол карда буд ва ин мактуб муҳтавоаш ин буда ки Тоҷикистон аз ин бонк дархост кардааст барои бунёди тарҳи каса ҳазор ба Тоҷикистон кӯмаки молӣ расонад ва дар зимни ин суханронии раис ҷумҳур ҳамчунин бори дигар ин пешниҳоди Тоҷикистонро, ин дархости Тоҷикистонро аз ин бонк ёдовар кард ва ҳамчунин хоҳиш кард ки ин бонк барои бунёди тарҳи каса ҳазор ба Тоҷикистон кӯмак кунад. Абдулло, мо шунидем ки имрӯз созишномае дар бораи бунёди клиникаҳои сайёр имзо шудааст. Ин чӣ қарор додааст? воқеан зимни ин анҷуман байни ҳукумати Тоҷикистон ва Бонки Исломии Рушд як созишнома ба имзо расид. ин созишнома марбут аст ба кӯмаки Бонки Исломии Рушд ба ҷумҳурии Тоҷикистон доир ба бунёди клиникаҳои сайёр ва ё беморхонаҳои сайёр дар деҳоти Тоҷикистон. аз сӯи Бонки Исломии Рушд ин созишномаро президенти он доктор Муҳаммад Алӣ ва аз сӯи Тоҷикистон онро вазири молияи Тоҷикистон ҷаноби Абдусалом Қурбонов ба имзо расонданд. аммо зимнан бояд гӯям ки ҷузъиёти ин созишнома барои хабарнигорон ошкор карда нашуд ва ҳамчунин гуфта нашуд ки Бонки Исломии Рушд барои иҷрои ин ҳадаф ба Тоҷикистон чӣ қадар маблағ ихтисос хоҳад дод. ташаккур. ҳамкорам Абдуллоҳи Ашур аз Душанбе гузориш дод.